ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам хуб ва саломат ҳастем. моҳи шарифи рамазонам беҳтарин гузашта истодааст. мардуми сарбаланди тоҷик бо хушу хурсандонӣ иншоалло ин моҳро мо ба поён мерасонем. имрӯз боз маҷбур шудем пахши мустақим кунем. мавзӯи имрӯза дар бораи зулму систами раҳмонов ва атрофиёнаш ин тӯдаи авбоши ҳаромзодаро бар зидди инҳо ҷиҳод ҳам фарз шудагааст, ҳам қарз барои мардуми шарифи тоҷик. боз инҷа як овоз равон кардан, иншоалло мемонем мардум гӯш мекунанд, баъд суҳбатро идома медиҳем. иншоалло умед дорам ки садои ман нағз рафта истодааст. гарчанде ки ин яроқҳои мо аз кор биромадагааст, умед дорам ки намемурад, яъне зарядаш тамом намешавад. агар мурд, навор камбуд мемонад. ҳамватанони азиз, ин садои ин модарро гӯш мекунем, баъд суҳбатро дар бораи ин кофири мутлақ ва ғамнияти модарфурӯшу занфурӯшу кунфурӯшаш хитоб ва мардумро даъват мекунем ки бедор шаванд. салому алайкум авлодо. ҳама касасозен хубан, хештаворо. аз худованди бузург саломатию таноҷони саҳати шуморо мехоҳам. барнекен дар ҳамин телефонотон беҳад эҳтиёт кунен ки аз ҷои мавҷи телефоно вай телефонҳоро санҷиш бурдесиян амният кадом ягон салавотай ҳадисай намин чизо тикток пурши дигай ку мегири дар группа дар дига одумо мепартоӣ ҳамиёра аз ҷои мавҷи телефоно дани дода омада одуморо қипида бурдестиян ай 9000 то 11000 штраф кдестиян ва ишона таълимдиҳанда гузрондесиян. ту уже да ягон кас мепартоӣ ҳамин ҳадисоро, ҳамин суруҳоро ё ки ягон амри маъруфоро ту ҳамчун таълимдиҳанда мезгарӣ. вай ҳамин қонуни таълимдиҳандада вай 9000 то 11000 штраф меспорӣ. ав одамое ки гӯш кардагиян ҳамин партофтагитара ва ё таълимгиранда мешаванд. ҳам таълимгирандаҳоро ҳамин телефони ту ҳам ҷои мавҷ ва уҷахшон медонанд ки чӣ кор кардестай. ҳам файро карда штраф кардесиян ки гуфти чи авлодо эҳтиёт кунен, мақсад ки ҳам хеле чизоро напартоен, ҳамин самда сахт рафтестай. вале уже ҳамин хуросони мо чанд киса қипидан бурдай наме хабар надорин, ҳам меян шаб телефонро аз даст мегиранд, гирифта бурдестиян та амният. برای همون گفتم که چی کنه کسی در تلفنش چی هم خیلی امری معروف هم خیلی چیزا داره او دلیل کنه. مقصد که هم رمضان رفته سه هم جهت چی کدیسیان کفتکو کدیسیان او تو نگو که مرای کجا میاد و هم جای ثبت تلفن و ثبت موجود همونجا خودشون وای میکنن آگاه میکنن همونجا خبر میتین میان ای خونه تلفن تا خودت میگیرن میبرن. умед дорам ки ин садоро ҳамватанони азиз гӯш кардетон. умру рӯзи ғамнияти пирхоки раҳмонов аз пушти ҷаримаю аз пушти мардуми мазлуми тоҷик расидааст. ҷиҳод бар зидди ин кофири мутлақ